Салом, дар ин видео тарзи паҳн намудани интернетро тавассути Wi-Fi ба телефони дигар дида мебарем. Яъне чӣ кор мекунем? Мо ин телефон фарз кардем ки дорои интернет аст, ин телефон интернет надорад ва мо дар ин телефон нуқтаи пайвастшавӣ ба интернетро тавассути Wi-Fi месозем ва телефони дуюм метавонад ин Wi-Fi-ро ёфта, ба он пайваст шавад ва ба интернет роҳ ёбад. Барои ин дар телефони якум дорам ва настройки, модем ва точка доступ медароем. Аз ин ҷо мобилная точка доступро нигоҳ мекунем, выключено истодагӣ аст, яъне ки хомӯш аст. Ба он ворид мешавем. Истодагӣ аст. Иҷоза додани пайвастшавӣ ба Wi-Fi ба ҳамаи таҷҳизотҳо, танҳо ба таҷҳизотҳое ки онҳоро қаблан қабул карда будем. Дуруст аст, инро мегузорем, ба се нуқта меҷӯхем, медорем настройка точка доступа. Аз ин ҷо SSID сети, яъне ки номи сет бигзор. Телефони як шавад барои фаҳмиши кор. Так, скрит устройство, агар скрит кунед, ин телефонро намеёбад. Бигзор ин фаъол набошад. Дуюм, бехатарӣ VPN. Инҷо код барои Wi-Fi-ро мемонем. Мисол код 1 2 4 5 6. Худи код 1 2 3 4 5 6 ин ҳаст калима барои гузаштани санҷиши бехатарӣ барои пайвастшавӣ ба Wi-Fi ҳамин телефон тавассути дигар телефонҳо. Дигарашо мегузорем ва сохраниро пайваст мекунем. Акнун тугмачаи фаъолсозиро фаъол мекунем. Инҷо ба мо мегӯяд ки при включении мобильной точки доступа будет отключен функция Wi-Fi. Да мекунем. ҳамин ҳоло телефони мо Wi-Fi-ро паҳн карда истодааст. Агар ки мо дар ин ҳолат мобилни даниро, яъне ки интернетро дар телефон фаъол карда бошем, ҳамин интернети дар телефони мо дошта тавассути точка доступи телефони як ва Wi-Fi паҳн карда мешавад ва ҳама таҷҳизотҳое ки дар гирду атрофи ҳамин телефон мавқеъ ҳастанд, метавонанд тавассути Wi-Fi худ ба интернети ин телефон ворид шуда ба шабакаи ҷаҳонӣ бароянд. Масалан, мо медорем ба Wi-Fi телефони якум. Инҷо мо ҳамон Wi-Fi худро ҳамон Wi-Fi худро мекомем. Мисол, манаман ёфтем телефони як. Мебинем ки бале, ин ҳамон Wi-Fi мо аст. Пайваст шуда мешавем, кодро менависонем. Агар ба ёдтон бошад, код телефон код 1 2 4 5 6 медодем. Код 1 2 4 5 6. Тугмачаи подключиться фаъол шудааст. Як бор дигар мебинем ки мо кодро дуруст ворид кардем ё не. Код 1 2 4 5 6 дуруст аст, номи Wi-Fi дуруст аст, пайваст меҷӯхем. инҷо подключение IP адреси автозад марҳамат. Пайваст шуданд. Айни ҳол телефони якуми мо Wi-Fi-ро паҳн карда истодааст. Телефони дуюм тавассути нуқтаи дастрасӣ ба телефон ва Wi-Fi ба ин телефон пайваст шуда ба шабакаи ҷаҳонии интернет ворид шавад.